Зиндагӣ сарчашмаи эҷод аст, эҷоди андешаҳои ҷолиб, эҷоди ғояҳои марғуб ва орзуву ниятҳои неку созанда. Ва аз даври бостон то ба имрӯз сарчашмаи эҷоди зиндагӣ бештару бештар модарҳо буданд, модарҳои озодаву созандаву ҳунарманди ҳушманд. Ва шукрона, ки дар ҷомеаи имрӯз низ занону модароне ҳастанд, ки бо қавлу амали неки худ дар ҷомеа мавқеъу манзалати худро пайдо карданд. Эшон бо рафтору кирдор фарди чашми кордону бо маърифат будани худро пайваста мисле ки таъкид менамоянд дар ҷомеа. Аз ҷумла чеҳраи навбатии барномаи мо, собиқадори меҳнат Гулчеҳра Ёрмуҳаммадова, ки умре бо панҷаи ҳунар ва бо ишқу завқи ҳунарпарварӣ мисле ки ватансозӣ намуда, бо омӯхтану бо омӯзондани нақшу ҷилои ҳунари аҷдодӣ. Ман аз хурдӣ, ҳамин майда будем, ай луфтакбозӣ ҳамин чизо дар зеҳни ман ҷо гирифтагӣ буд, ки ман калон шавам, дузанда мешавам, ман калон шавам, раққоса мешавам, ман калон шавам, ҳофиза мешавам. Ҳарчи худам ҳама чи тасаввур мекардам. Амоҳои ман дута дузанда буданд: якташ Тошбибӣ ном дошт, якташ Нигина. Ҳардуш мошина доштану мошинаи дастӣ, ҳамин хел чизои хушрӯ медухтану ман пешамро мерафтам, мешитам доим. Ако ӯ вақт чӣ буд? Тоқӣ медухт мардода. Мо тоқии миллии мо буд, шероздор, тамошо мекардам. Дар бахмал медухтанд, ба Шероз медухтанд, мардода шаҳода медухтанд, гулдӯзӣ, ҳами хеле. Ва ман тамошо карда мешидам. Киртае ки ҳеҷ кас помбарха духта наметонист, ҳамон вақт помбарх нав буромадаги, не ки амои ман медухт. Худи аз шаҳр Туфа Фозилова, Офтобхон мегуфтану бо ака майда будам, номошон чандташ, зану Акашариф Ҷураеву ҳамино куртаҳоша пеш амои ман меоварданд. Ҳар да амоам куртаҳои ҳамои медухт, ай очама медухт. Ман ҳавас мекардам, ки иқа одамои бузург пеш амои ман мебиёнд, ман кай мешида бошам? Ҳами хеле ба худам тасаввурот мекардам. Ҳами хел латҳое мебиридам, кӯнаи наваю луфтакбозӣ мекардам. Ҳами хел зардӯзӣ, яке боз зардӯзӣ буромада кун, зардӯзӣ буромад. Амоам зардӯзия наметонист, бояд ду кас пайдо шид ҳамун чортуда. Баъд мерафтам ва ё ёд намедоданд, ман ҳами худам нигоҳ мекардам, ё чӣ кор мекарда бошам. Хай, бо ҳамунам кам кам ёд гирифтам. Баъди вай ба яке мошина буромад, мошинаи зардӯзӣ. Э, гуфтам, хай, осон будааст. Ба мошина харидем, мошина харидем, аз Садбар хона овардем. Аввал натонистам, бояд ду бор рафтам Садбарита нигоҳ кардам, хай, ёд гирифтам. Дигар шаҳода медухтам, камзил медухтам арӯсода. Мана, ха, инои дасту духтагӣ, ман дасти духтагӣ. Ҳамон вақт соли 75, 76 ҳам вақто буда. То ҳозира ман духтарчи калонӣ ман ба ҳамӣ бировардам, се духтара ба келин ба ҳамӣ бировардам, ки бо не нагуфтанд, ки оча аймода биромадан. Ягонташ ҳад надошт, ки гӯяд, ки не, мо намепӯшем, ҳозири замон мепӯшем ё фата мепӯшем. Лекин ҳамино кади ман бировардам, ман ҳамино ба дасти худам духтагӣ. Бо модари ман ай Самарқанд ҳамина овардам, мо иша ҳозира замон худам духтам. Худам чанд ха истифода бурдам, бо худам келинчаки бо ба духтарома мондам. Хай, духтаромам ки ози хондану ҳама маълумоти олидору чиз, ҳама як шавак ҳамира истифода бурдан, дига ҳами хел монд. Лекин то ҳозира ман ҳамина нобуд накардам, ки ҳозира дар дасти ман истода. Не ки мана ин румолчои ҳамаша худам медухтам. Дузанда ки будам, хай, ба мардум мада либос овардам. Ман дига уже худам дузандаи чевари калон шидам, духтану баъд зиёдтиякои ҳаваё мемонд, зиёдтиҳои ҳаваё мемонд. Ӯ вақт кани пул набуд, мардум тухм меоварданд ё чормағ меоварданд ё ширинӣ меоварданд ё чӣ меоварданд, ҳамин кади медухтам, ҳавас кади медухтам, медодам, хона мерафтам. Баъд зиёдтиҳои ҳаваёро бо яке яке ҳавас мекард, мана дастмолча медухтам. То ҳозир ман ҳамиёро мондагим. Э, чо мекунӣ, оча? Ё дига хай ба кала намегиранд. Не ки ман ҳаминоро рӯз кардам, мондам. Президенти муҳтарами мо Эмомалӣ Раҳмон, ки ҳамин ҳунарҳои қадимаи моро эҳё кард, мо ҳамин қадр хурсандем, ки ҳазор бор дуои ҷоншон метиҳем, ки ҳамин чизҳои кӯҳнаҳои мо бо берун биромад. Мана материалҳои кӯҳнаҳомон берун биромад, нумулҳои кӯҳнаҳомон, мана ҳамин маҳсулотҳое, ки мо худамон духтем, ҳаминҳоро эҳё кардан. Мо чӣ қадр хурсанд шидагием, ки ҳамино дар кор будааст ку. Як намоиш меша, Наврӯз меша, мисол, як ҷашни ноҳиявӣ меша, бо ҳамиёро мо ба намоиш мебироем, нишон метиҳем, ки мо инами хел ҳунар доштем, нишон метиҳем. Хай, донишҷӯ будем, ба як кас хушдор шудему нағз дидему, ана ва ё ай деҳот будану мо ай шаҳр будему. Хай, насибу тақдир буда, мо издивоҷ кардем. Мо омада қишлоқи Шоҳони дараи Алмосиба зиндагӣ кардам. Ман ҳамонҷо келин шуда рафтам, духтари шаҳр. 20 сол дар ҳамонҷо зиндагӣ кардем, бо ба халқи уҷа хизмат кардем. Ман агар мана тамошо кардеста бошанд, мардуми халқи ҳамун ноҳияю ҳамун деҳа мегӯянд, ки янгам ҳамин қадр мода хизмат кард. Кадом арӯсе мешин, вайда ман куртадӯз будаму зардӯз будаму ва ё соз мекардаму. Келин шуда, ки ба ҳамун деҳа рафтам, ягон коре наметавонам, кори не овқотпазия метавонам, не нонпазия метавонистам, ягон кор не, говпов наметавонистам, фақат духта наметавонистам. Не ки одам номус катӣ. Ман гуфтам, ҳама халқ нагӯяд, ки келини фалонча аз шаҳр омадааст. Номус карда, шаво хов намерафтам, гулдӯзӣ кардам, гулдӯзиро ёд гирифтам. Гов доштам, гов меҷӯшидам, хамиру фатир, ки мардум ҳоле дав кор мерам, алови ман мебуромам, ман нону пухта мегирифтам. Авқот бо ҳамун бачаҳои ҳеварому бачаҳои қайниё мегуфт, ки янгам авқоташ ба мазза. Ман аловша ки пас мемондам, авқот ба мазза мешуд. Мавридои калон кардам. Ман агар халқ ман агар гӯш карда, мавридои калон мекардам, дегои калон ба мемондам. Ҳамаи ҳамин кора ман номус кати ёд гирифтам. Шав халқ да кирта либоси арӯса медухтам, ягон одаме ки меовард. Рӯз кори хони худама мекардам. Бачаҳо майда буданд, ҳеҷ кас ёд нагирифтам. Он вақт не интернет буду, не вай буду, ҳаваси дилма худам ёд гирифтам. Ба ин гуфтанӣ будам, ки мардаки ман, ки бехошон Самарқанд буд, мана ҳамин нақшҳои Самарқанд ба мо ҳамино гирифтем да, хона ба овардаму, мисол, мақсад, ҳамиёро бо ман ҷамъ кардам. Дар ноҳияи Синои шаҳри сабзи сабзу тозаҷавону гулбадоман, яъне Душанбеи дили ватан, то дами нафақа фаъолияти шоиставу назарраси қариб нимасраи хешро нисори хизмати содиқона ба давлат ва ба ҷомеа гардонида, дар ҷодае, ки ба вай бовар карданд, вазифаи хидматиашро бо саъю кӯшиши тамом ва масъулияти баланд иҷро кардааст, мефахрад, ки тарғибгари фарҳанги шаҳрнишинӣ асту мардумро ба кӯи некномӣ то тавониста. Болое ки имрӯз апай Гулчеҳра дорад, яъне ки кашидадӯзиҳое ки имрӯза мекунад, бисёр ба нафъи ҷомеаи имрӯза ҳаст, чунки дар кадом чорабиниҳое ки мо апай Гулчеҳраро даъват мекунем, албатта, вай бо ҳамин ҳунари дасти худ, бо ҳамун кашидадӯзиҳо, бо ҳамун ҳунари волои худ дар ҳамин чорабиниҳои мо. Иштирок меварзад, ки чорабинии мо боз ранги дигар мегирад, боз беҳтар мешавад. Тамоми ҷавондухтарои мо, ҳама зану роҳбарои мо, занон, ҳама либосҳои омодакардагии апаи Гулчеҳраро дар бар мекунанд. Ва ин нишонаи чи аст? Нишонаи сулҳу ваҳдат аст, тенҷӣ аст, амонӣ аст, ки имрӯз дар саросари кишвари азизи мо ҳукмфармо аст. Ва мо, занону бонувон, метавонем анамин дар Тоҷикистони азизи худамон оромона, осоишта кор, фаъолият кунем. Ва дар навбати худ мо ҳам ҳунари волои апаи Гулчеҳраро, ки имрӯз бисёр як ҳунари хуберо роҳандозӣ намуда истодааст, кӯшиш мекунем, ки ба вай кӯмак намоем ва ин ҳунари волои онро сайқал диҳем, то ки боз ҷавондухтарои мо аз ин ҳунар бархурдор гарданд. Ва албатта, имрӯз агар ҷавондухтарои мо ин ҳунарро дошта бошанд, ман фикр мекунам, дар зиндагӣ дар вай бисёр ба муваффақиятҳо ноил мешаванд, чунки ҳозир ҳамин зани тоҷика, ки либоси тоҷик мезебад ва ҳамун либоси миллии мо, ки чакан мегем, мо либоси атлас мегем, ва ҳамун либосҳое, ки имрӯз апаи Гулчеҳра бо як диди нав, бо як ҳунари нав, бо як вай тахайюлоте, ки вай дорад, омода месозад ба ҷавондухтарову зано, ҳамин чизоро агар ҷавондухтарои мо аз худ кунанд, боз хубтар мешавад. Ба халқ одам бояд муомила кунад. Аввале ки халқ гапата гӯш кунад, ки дар бораи тозагӣ дар як оилае, ки ҷангу ҷанҷол мешавад, ха, ягон нофаҳмӣ меша, мо бояд ба ҳамино кӯмак расонем. Як ҳози мана диде, ки тӯё ба меёру шидеста, мақсад, чанд одам бояд дар тӯй иштирок кунанд, назди бинода меша ё ки тарабхонаҳо меша, мо бояд ҳамеро назорат кунем. Бо апаи Гулчеҳра солиёни зиёд аст, ки яъне дӯстӣ дорем, навобаста ба сину сол ҳамкорӣ дорем. Ман фикр мекунам, ки ҳамчун як инсон, як инсони бениҳоят наҷиб ҳастанд, чунки шахсияти дигарҳоро мепарастанд ва инсонҳоро қадр мекунанд. Албатта, ана ҳамин инсондӯстии инҳо аст, ки дигар шахсҳо бо апаи Гулчеҳра дар ҷавобан ҳам меҳрубонии инҳо ҷавоб мегардонанд. Ва албатта, бо сокинонаш доимо вохӯриҳо мегузаронанд ва мо аз ино бохабар ҳастем. Ҷавононро ба меҳнатдӯстӣ, ба ватандӯстӣ даъват мекунанд, навхонадоронро барои оилаи хуб, яъне бунёд кардан, ҳидоят мекунанд ҳамчун модарвор. Албатта, ин сифатро ва ин касбиятро ҳар кас надорад, албатта. Забони ҳар кадомаш ёфтан дар кор, ҳар кадомаш муомила кардан дар кор. Мефаҳмонам, ки либоси мо, либоси миллии мо, мо бояд ки тоҷикона пӯшем, румол пӯшем. Мана либоси худмон ҳама зебанда. Дигар мамлакатҳо рави, ягонта либоси моро намепӯшанд. Тақлид кардем ай турко, ай арабо. Охи, ҳамин ҳечи фоида надорад. Корҳои фаҳмондатӣ мефаҳмонем. 30 сол пеша ки чӣ хел буд, мо инора дидем ҳамаша. Мана ҳозир бине, чӣ берун мебурои, шав мебурои, рӯз мебурои, чароғҳо валас мекунанд, намегӣ ки шавай. Ягон вай нест, айбошӣ нест, дузӣ нест. Мебуроӣ, ба ҳазур мегарди, ки ҷое ки тамоми хӯрока кор мекунад. Сайр мекунад, қадам Ман инам водии Қурған, Шартуз, шартузу. Ҳозира духтагӣ, нусхаҳои ҳозира задагӣ. Ин матошам ҳозира ку. Ин ини шаҳри Тус. Ман ин ини Ургут, ин зардеволӣ, гирд ба гирди хона амита мезадам, ай болои қолин. Ин мана, ана ин зардеволӣ. Ман ҳар минтақа ҳавас мекардам, мехаридум, меовардам, мегуфтам, хай, нағз мебинам, ягон вақт нусхаша мегирам, хай, як даркор мешавад. Ман ози мисол инами чахдеғ, чахчу, ман ҳами хеле чизо дорум, ҳунарои мардумида мебирорум. Ҳама нобуд кардан, якта ини ман мондагиай, ҳама хеле сангу сапол истодааст, ҳами хел. Ифтихор мекунем. Ифтихор мекунам. Я неверама номаша Ифтихор мондагиам, ба хотири ҳами ифтихор мекунам. Гуфтум, мода фараҷинои қадима буд. Вақте ки бо духтарои ман арӯз шиданд, ман ҳамин материала ҳеҷ кас ба дар Тоҷикистон набуд, а Эрон овардам. Номша тоҷикои мо шарманда монданд. Ман гирифтам ҳамина, дар духтарам фараҷин духтам. Ин маҳсули дасти манай. Ман ҳами се духтари келина ман ба ҳами бировардан, келин бинон. Ман ҳами хел хушрӯ напанависра. Худо хоҳ, мегум, бо ба невераотон хаяко бо чизои тоҷикои худмон бо шидестай ку. Фата пата аз они мо нест, ай франсузояй, ай урусам нест, ай Франсия ваё. Ина бо либосҳои худмон чӣ хел мезеба, зардӯзӣ. Ҳозир ина ман дидестем, атласа мепӯшанд, чизо зардӯзӣ ме. Ина ман худам духтагӣ барои духтар, се духтари, як келина ман ба ҳами овардагӣ. Ин нақши нигори миёнбанди шаҳбачаҳо, ин нақши нигори Кулоб, Кулоб миёнбанд. Мана ин нақши нигори Файзобод. Мана ин миёнбанди ай падарам мондагӣ, ҳамин сандиқи модарамда бо ман гирифтам. Ман ака матои ина бине, ки ай пахта чандин сол ши, падари ман нобуд шида, модари ман нобуд шида. Мана як хас бе ай кас, ман ҳамина нобуд накардам. Мана бо фарзандомам нобуд намекунанд. Иноям чӣ хеле ки ман гум, ҳама хел вай мекунанд, иззата эҳтиром мекунанд. Ин киртаи гулдӯзӣ, ира дар Файзобод духтану нақши нигори кам кам, нақши нигори вай кулобирам задан, не ки духти Файзобод. Мана ҳамин қалаш ай Кулобӣ, не ки инош, мана и гулош ай Файзобод. Хай, ҳами хел вай кардан, кирта духтан. Вақте пеш киртаҳо калта буд, ман ҳамин кирта калта духтагием, бепоча мепӯшидан. Охи вақти пеш дига буд, почаҳомон дига атлас буду, фаранг буду, ин хел чизо буд. Мана ин айни Ғозималик, нақши нигори Ғозималик. Инам қадима, инам хони модарамда задагӣ буд. Мана чандин сола қариб мепартофтан, не ки ман напартофтам. Мана нақши нигори Ғозималикиҳо. Ино буд, тамоман дига хел нақш доштанд ино. Ин ана ҳаму ҷай. Ана ира хай духтаромда парда духтам, ки вақте инода парда нест, дига ҳамита партофтам, дига истодам. Хел бояд пардаи тариза буд. Ина як духтар ҳамсоям ай Кулоб нақша кашиду, ман худам оста духтум. Баъд дига ино ба кала нагирифтан. Ака вақте и гузашт, гуфта, ҳамин хел ман партофтам сандуқда. Пардаи тариза дута, ай ду тарафу байништа хеле буд, як намуди дига. Ин нусхаи Файзоботай. Ина ира ман надухтам, ира я янга доштам, ай Файзобод, қишлоқи ҷойни кудӣ духта ира. Мана ҳамин нақшҳои Самарқанд, нақши Самарқанду Кулоб ҳозир ба якум ҷо меистад дар нақш. Кулобу Самарқанд, ки чӣ қадар ино меҳнати бисёр металабаю. Мана чӣ қадар брешуму, чӣ қадар меҳната металабад. Не ки ман ҳаминоя ҳамино ҷамъ кардам. Ака ҳози меган, ай мода биромадасту оча хона ба напарто и хеле. Не ки ман ҳаминоя ҳамаша рӯз карда мондам. Не ки рӯзои маврид меша, ман ҳаминора ба тамошо, ба марзи тамошобин ай ноҳияи Сино мебирорум. Ман ба ҳайси раиси шаҳраки 11 ноҳияи Сино ҳозирам фаъолият мекунам. Ягон мавриде ки боша, мара ҷама ай дили ҷон хизмат мекунам. То ки ҷон дорум, бар ҳамин ватанам хизмат мекунам. Ҳамаи мамлакатҳо рафтам, хориҷа дидам, ҳар кас бо ватани худаш. Мо чӣ хеле ки меҳмондӯстем, ки мо хориҷа боша, ай дига ҷо боша. Дар мондуровая мегӯем, ки як пиёла чой хӯрем. Ваё нехаю, культураи ваё дигаю, ай мо дига, не ки ватани мо дига хелай. Мо ҳами ҳеҷ надоштем, нони қоқ дошта бошем. Урусай, вай кадом миллате ки боша, ай дар мондуромад, давай, мегуфтем, бишин, як пиёла чой. Ваёам ҳами гапи моя меган, мега, тоҷико дига хеланд. Как зайдёшь, сразу мега, вай угощать мекунанд, моям таъриф мекунанд. Сини солмон рафт дар ҷою, ҳар рафтем, омадем, ҳама ҷо худомона ба поча, гудакомона ҷобаҷо кардем, хонондем, ҳамаш маълумоти олидор. Ҳунар, биниш, зеҳн, завқ пайваста дар сӯзу соз аст дар сафои ботини ин модари кордону ҳунарпарвар. Фазои хонааш баҳоргуна асту бӯи гул ба машом меорад. Бо риоя ва бо тарғибу талқини ҳунарҳои мардумӣ ва ҳифзи фарҳанги баланди хонаводагӣ як боргоҳи сабзи ҳунарро мемонад кошонаи ӯ ва ҳамзамон худаш оятхони сӯпи сафеди анъанаҳои хуби мардумиро, ки боз ҳам хушо бар ин вуҷуди зебо. Анами тоҷикона мепӯшем. Ман барои ҳамин ҳамина эҳё кардам хонаи худамда, ки ҳамин мардум бинану мана бине, ки чӣ хел ҳамин курпачаҳои оддӣ, ман ҳамин дастархон оддӣ, мана тахти курпаи бисёрам дар кор несозӣ. Ҳозир меҳмони, вақти пеш меҳмони шавхӯрам меомад, ки курпа болиш мекардем. Ҳозир ки места, шав наместанд, ягомта ягомта наиста. Ман хонаҳо тоза, озодаи ҳамин чизои миллӣ худмон. Ман ҳамин хонаи ман, кадоме ки даро, як бор мегам, ё сурат гирум, чӣ хел вай кардӣ, ҳамин агиҷо сартонда омада, ки ҳамин хел кардӣ. Ман ҳамин мада маъқул, ки ман ҳамин кора кардам, не ки тоҷикона ҳамин чӣ хеле ки чизи қадима боша, мо ҳамона мепӯшем, ки брешумай, пиллаяй. Оли хориҷадам ки равем, ҳамин матои моя нағз мебинанд, ки ай мо брешумай, баё надоранд, пилла надоранд, пахта. Ами ҷои мо, ма инами Питер рафтам, як чиза дидам, либоси духтагира, мега, это чисто хлопок с Узбекистана. Ҳамин қимате ки ана ва ё надоранд ин чизо, ҳамин синтетика. Либоси мо тамоман дигар. Ватанҷон, мову шумо, мо ватандор моем, ки ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ бояд фаромӯш накунад, ки айкиҷоанд. Тоҷикистон беҳишти рӯи дунё, беҳишти ранги Тоҷикистон дар ягон ҷо надидем, надидем. Нами шаҳрҳо рафтем, омадем, ҳам 5 рӯз местем, рӯзи шашум мебиё, мегӯем, ки биёем ама аэропорта хокҳоро муча кунем, ки ранги худмон нест ҳиҷода. Авқотошам хай ҳасту, ранги худамон ба маза нест. Ватандор ҳамин тоҷикои худмон, тоҷик, Тоҷикистон, тоҷик, тоҷикои худмон, ки ватанша меқаба, гуҷо ки рава, ки мега, ватанам Тоҷикистонай, ман тоҷикам. Дар Америкам боша, ки ман тоҷикам мега. Мана якта невераи ман мехона, ина динако, хай охирон вай зангш буд, ҳамоҷа ҳама бачаҳои тоҷик бо ҳамиҷа байрақи Тоҷикистон роӣ кардем, ки байрақи Тоҷикистона дар гардоншон кардан, рақс карданд, тоқиҳои кулобиёро монданд, ки дар Хитой, дар Япония, яъне якташ дар Япония, яъне верам мехона, ваям ҳамин хел мо додем, тоқи файзоботӣ додем, тоқи кулобӣ додем, байрақи Тоҷикистона додем, ки ҳамоҷа мебари, хита маърифӣ кун тамоми ҷашнода, ки ман тоҷикам. Бачаҳои мон, ки дар кадом давлате хонану дар ҷое ки хонанд, дар Душанбе, дар ҷое боша, ки обрӯи Тоҷикистон бошану хизмати Тоҷикистона кунанд, баргарданд, биёянд, Тоҷикистони худшонро обод кунанд. Чӣ хеле ки президенти муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гуфт, ки Тоҷикистон ба пеш. Хулас, бинандаи азиз, чидаҳои мо аз ин дидаҳо ҳамин гуна бор овард. Хизмати Гулчеҳра Ёрмуҳаммадова, ин гулдухтари пурҳунари ватан, аз ҳифзу тарғиби ҳунар саропо хайр аст. Парчами хирадварзӣ ва башардӯстӣ дар дасти ӯ ва ӯбаринҳо дар фазои озодаи ватан дирафшидан дорад. Ва чӣ саодатест, ки агар ҳунар дошта бошиву бо нури ҳунар то вақте бошӣ, зиндагият нурборону нуронӣ ба сар шавад. Ҳамин тавр не, бинандаи мо?